ба домоди Porsche Cayenne дар кор ми. Ассалому алайкум. Чё кардем бародаро? Созакен, тенҷакен, хубакен, ҳама каса ва ҳама тарафа ништякен. Понятно. Айни ҳол агар ту ҳамин видеоро тамошо карда бошӣ, значит ты канали чах-чах гап-чапа тамошо дорӣ. Чӣ хеле ки хит кардӣ, любой блогер рози видео карда ва дар қафош мошин бошад, значит чие? У конкурса. Рост. Мара моҳош кади зора кадан илтимос кадан, ака ты блогер гарини, ты любой хе мошина мезгарони, исусу мегуфтан, таксисто любой намуд мошина овардан додан, ман на атрез отказ мекардам. Барои чӣ? Барои ки як гап буда ки касе конкурс мекуна, у блогер миллионер мешида. Не ки Раҳмати Калон барада тиҷида, што 6 моҳ пеш ҳамин идеяра гирифт худаш кард ва дигар блогерора ёд дод ки ина сағиро гирен, сум кор кунен. Не ки ягон блогер ҳоли барада раҳмат нагуфтааст. В общем, конкурс дута машин Porsche Cayenne S ва Opel Signum. Именно ҳамин Opel Signum дар шаҳр вообще нест, дар интернет именно ду дона ёфтум. Ва Porsche Cayenne S ҳамун именно легендарный кузов буд. Айбуш буи Германия мебе, чисто немецкая ай худи Германия варай. Машин шаҳра не ки машин пиздец девонай. Касе бира реально нахали. Opel нею зато Cayenne дарафтестам мега мали. Гайр аз ин машино 5 дона телефони гарени, 3 дона микроволновка, 3 дона дигар телевизори плазмаи ништиковски ва 1 дона кондиционер пиздецки девонаи баъди қимат, яъне ки хеле обычно не мали. В общем, оптом полностью ровно 1800 дона билет дорем. Нархаш 1000 сумӣ. Инами ду тамошин ва призое ки гуфтум ку анамо. Ман медонам ки одамое ки ҳамин конкурсода иштирок кардаган. Шумо уже медонед чӣ кор кардам дар кора. Ин рақамҳои картаи Тинькофф банк ва ИПарас номерои WhatsApp. Яъне ки шумо 1000 сум роӣ мекунед барои конкурс, чека мегиред, сразу ҳамин WhatsApp дар роӣ мекунед. Тамом. В принципе шумо и қонунро медонед. В общем, одамое ки конкурсда иштирок мекунанд, ия плюси гарени бардора. Барои чӣ? Мисол одамое ки ғарибанд, ман худам нишна солош кади ғарибида будам ва барои як мошингирӣ моҳош кади кор мекунӣ. Ё ки ин ғарибои худмо чиха я ният кад мебуроям мерам. Ай падар модаршон дуо мегирам, меравам нияти зангирӣ кади мебиём хонама ремонт мекунам, мебиём ки хонаи нав мекунам. Яхе одамо вообще хона надорад, яхе одамо мебиём уқа проблема дорам. Лекин пацанои молодой ранги, ман ранги, шумо ранги дигаро мечтаб мекунам ки я мошиндор шавам. Конкурса ҳамин зоя ки одаме ки возможност шароит вообще надорад хеле мошин бигира бихара, бисёр блогерон роз конкурс кардааст. И конкурс настоящая, ягон кас дурӯғ намега. Барои чӣ? Ина конкурсо гузаштааста ку. Ай любой блогер бихарен билет и натури роста ягон хе дурӯғӣ неста ва 1000 рубл каед ту метонӣ шоҳҷоиза шавӣ. Porsche Cayenne. И буд плюси конкурсо ва минус дора. Минус ҳамеае ки агар плюсиш ғарибача камбағал Porsche Cayenne бира, лекин минус ҳамеае ки блогере ки конкурс мезгарона, ӯ оказывается миллионер мешида, пулдор мешида, анамиш минусай барои шумо. Ман уверенам ки канали мара ва айни замон видеои мара подписчикои Парвизам тамошо дора. Парвизи калькулятор. Ва медонам ки подписчикои Парвиз уже калькулятора гирифта ҳисоб кардастан ку ами Рустами Кал. Чанд сол ами конкурс кор мекарда бошам. Ман шуморо сразу хитона ғам натен калькулятор набуродем. Ман ози хидам шумода ҳисоб мекунам. Мисол Porsche Cayenne 2009 S. Нархаш айни замон 120 000 сомон места. Ина 120 000 сомон ане гирем. Курси ирӯзакати 127 мезанем. 944 000 рубл шидеста. 944 000. Ва Opel Signum ки ман лишта мондагим, слишком бад редки машинай, нархаш где-то в районе 65 000 сомон места. Мегирем ирӯзанги курс да мезанем 127 511 000 мешавад. Ана ки 511 000 суми Opelda хуш мекунем, суми 944 000 Porsche Cayenne мешавад 1 455 000 мешавад ровно. Ғайр аз и қам боша, и сӯса кардем, призора ташкил кардем, фалон. Уташа мегирем, ҳисоб мекунем ки ман чанд сум кор кардам ё ки на. Мали
гапакам мекунем одамое ки иштирок мекунен именно ҳами конкурси ма да шумо медонед ки ман блогери мисол дина буромадаг нестам, ман 4 сол шуд блогерӣ мекунам. Любой суме ки шумо роӣ мекунед ҳамаша худам контрол мекунам. Ягон читон да ягон ҷо, яъне амонате ки шумо мода роӣ мекунед ягон ҷо да гум намешава. Ами хотир иштирок кунед. Ина як бори дига WhatsApp, ина карта банк Тинькофф. Ва дина ма видеои бародар дидам, конкурси наважда гуфт ки касе якум билета успеҳ мекунад, якум мехарад, дуюм билет ҳамон одамда падарка гуфт. Ма камтарак дига хила кунам, майли ма ай бародар чӣ ками дорум? Якум 10 одами якум касе ай ман билет мегира, яктаи билет ҳамин одамда падарка. Яъне ки ту якта билет мегирӣ то 10 одама, якум 10 одамда. Дуюм билеташ падарка. Ҳазур раҳмат, саломат бошед, худтон эҳтиёт кунед. Майли?